ассалому алайкум бародаро, ҳама каса созои хубен. Бародарҷоно, имрӯза видеомон дар бораи ду поти без вилажени барои кор кардан и барои одамое ки аз дӯст даъват кардан, яъне рефералка сум гирифтан мебошад. Ина медурен бот якум дора пайр зара боток медурен старт амеҷихи капча мегайна 55 10 амеҷихи ва шумода 0.50 капек мета ҷа намега агон канал даст подписаться ки просто немнора меброра тамом. Агар бихоҳӣ худ подписаться бигӣ, нахоҳӣ намекунӣ подписаться. Ина чӣ мебинем? И бот барои одам даъват кардан шумода сум мета. Барои як одам шумода 50 капек мета. ду одам даъват карди, ду одам даъват ки 1 рубл мешавад. ҷошида дар пайрет метавонӣ вивод кунӣ. Барои бот тароӣ кардан ман гуфтам бисанҷам, санҷидам ва аз ин бот ман вивод кардам. Ина нигоҳ кунем, вивод кардам, виводаш ҷошида гузашт. Средства успешно выполнены ва управление админ буд. Виводаш дар вақташ, яъне ҷошида мегзарад вивод. Ина ирӯза ман боз ман дар ин сайт кор кардам, 1 рубл ҷамъ кардам, мегирам вивод мекунам. Вақте дар омадем сайда кор кардем, инҷа ваш пайр мегӯяд, номери пайртона мезанем, копировать мекунем, меорем инҷа сохранӣ мекунем, тамом. Ина чӣ хел мебинем? Ҳама дар ин подписаться бот вивод мекунад. Ина чат дора, медонем чат шунда мебинем бародаро. Одамо ай бот кор кесанд. Ина нигоҳ кунем бародаро. Ҳама сум вивод кесай, сум кор кесай ва ҳама аз бот розия бародаро. Ина барои реферал силкатона гирифтан инҷа нем силкара тошта копировать мекунем ва дар рефералотон мекунем шумо ва реферали шумо даромад шумода 0.50 копек мета бародаро. Ина баланси ман 1 рубл ҳастай. ҳозир ман вивод мекунам ва мебинем виводаш автоматия бародаро. На вивод средства меҷихи худаш сум автомати мегӯяд. На вивод средства успешно выполнен отправлена 1 рубл. Оле медурем мебинем сум гузашта ё не. Ина пайр дарени пайр медурем мебинем суми мо гузашта ё не. Я обновить мекунем. Ина история чӣ хеле дидем? Ина пайр ҷоб бот гузашта теги карда. Ина ишам ай ҳами пайра ҳами канала ина дидем. Ҳардаш виводаш ҷошта мегзара бародаро. Бадурен ҳама каса бода кор кунем. Бот беҳтарин бот ай бародаро ва шумода суми соз ай бот кор карда метавонем. Бародарҷоно бадурен телеграм канала дар закреплении комментария мемонам. Бадурен подписаться кунем ва аз ҳамаи ма дар телеграм дар як рӯз қариб 2-3 сайт ё боти пулкоркунӣ мепартом ва шумо бадурен ай бото кор кардан мегӯем. Боти дуюмаш меравад дар бораи боти тонозавр бот ки айҷа мо кор кесем ва вақте ки шумо старт мекунем хеле шумода меню мебирояд. Шумода автоматӣ я динозавр мета 92 та дорам, шумода я динозавр мета ва шумо ба я динозавр кор кардан мегирем бародаро. Ина ибода чӣ хел кор мекунем бародаро? Ина динозаврро мехарем бародаро. шумода устуғон мета. Ина устуғон кости нависага инҷа медурем устуғонота ҷамъ мекунем. Намада уже 350 устуғон ҷамъ шидай. Ина нав ма гирифта буд, ина бо ҷамъш мекунем бародаро. Ва вақте ки устуғонро ҷамъ кардем инҷа обмен дора. Инҷа мегирӣ обменя мекунӣ. Диди ба пул шумода алиш мекунад. Баланси маро мебинед 1300 рубл барои ягон динозавр хариданай. Дуюмаш и барои виводай инҷа 2000 монета ҷамъ кардӣ метавонӣ вивод кунӣ. Ман уже 0.1 тон ҷамъ кардам и ба тон кор мекунад бародаро. шумо метавонед тон ҷамъ кунед ва дар кашлокҳои телеграмтон вивод кунед. Ҳаматон медонем тон чия. Ина медорем ба инҷа кашлоки телеграмта миёри сохранӣ мекунем бародаро ва ай бот
дар каталоги телеграмат вивод мекунӣ бародаро. минимали 10000 навхели устухона кай ки шумо аи ботина 10000 устухона ҷамъ кардем метавонед вивод кунед. ду намуд ҳамаи динозавр дорад. Динозаврият тонозаври не хеле тонозавриш неюра мехарем бародаро. пополнит мекунед мехарем. агар пополнит карди дари дод бисёр кор мекунӣ бародаро. суми тез дар сумта кор мекунӣ ва вивод мекунӣ. ина нигоҳ кун тонозавр 2000 монетай дар як рӯз шумо дар 100 таи хеле ва 26 медал ҷамъ мекунад. мета ин 100 рӯз кор мекунад тамом бародаро. ин буд ду боти без вложений или инаи боташ ба вложения метавонӣ пополнит кунӣ ва тез да доход да биёй кор кардан мегирӣ бародаро ки шумо метавонед кор кунед ва суми сол аи бото вивод кунед бародаро. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. ҳама тарзи кор кардан заработкои нав дар телеграм медорад. бидуроед подписатсия кунед ва дастгирӣ кунед бародаро ки ҳар рӯз видеои нав баромадан мегирад. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед бародаро.